Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамун лайки бепула бизанен, касоне ки дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ва зангулаи канала дависе монен, то ки амарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарҷонои азиз, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонен, подписатсия карда нестен. аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунен, лайка бизанен. дастгирии шумо пешравии мо. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Vectra B, соли бароришиш 2001, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 45,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надорад, дастурош нафурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумот чайхири соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солаш 1997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 40,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, краска талаб ҳам нестай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% дастурош нафурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Советский ВАЗ-2199, солаш 2004, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 20,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дард надорад. краска талаб ҳам нестай. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% дастурош нафурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳои шайхири соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки мошини советский бисёртар шавад. ина боз баҳри шумо як мошини советский дига, Lada Priora, солаш 2017, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 68,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. краска талаб ҳам нестай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳои шайхири соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G, солаш 2001, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 60,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пӯсидагӣ надорад. краска талаб ҳам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% дастурош нафурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхарид айнуми канали мо гап зад, бо арзонаш мекунам. рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Vectra B, солаш 1993, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Конибодом, нархша 13,500 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхарид рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занем, бо муомила дорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки ҳамин навъи аккумуляториш харида зайгия, запаска баллон ҳам дорад, 4 дар ручнояй.
мотор ходовой 4 баллон навай задагӣ пусидагӣ надорад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Nexi солаш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 15 000 сомон гуфтесай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. краска талаб ам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100%, ягон дар надорад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шед. мошини навбатии мо ВАЗ 2106, солаш 1990, мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт, нархша 15 000 сомон гуфтесай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100%, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. краска талаб ам нестай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо ВАЗ 2114, солаш 2006, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 29 000 сомон гуфтесай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, 1 сола таъмировка дорад, 1 соли дига ҳуҷҷат. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1992, мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 24 500 сомон гуфтесай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагие ки мошин 100%, ягон дар надорад. дастҳояш нафурӯхта мешавад. марҳамат, занг занем бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Opel Astra G дар кузуфи универсал, солаш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 52 000 сомон гуфтесай. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занем бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. марҳамат каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед дига маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шед.